Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми шарафманди бо нангу ба номуси Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон. Ҳамаи шумо шоҳид ҳастед ки 2 рӯз пеш мо фарзанди акай Абдуллоро видео карда партофта будем. Чӣ маблағе ки чанд қи гузашт, акай Абдулло аниқашро ба ҳамаи шумо мефаҳмонад. бори дигар салом бародарҷонои азиз. Дар ҳақиқат дар ҳамин 2 рӯз ҳамин наворе ки гузоштем, мо як маблағи муайян мехостем барои табобати писари ман. Ҳамин маблағ дар ҳақиқат дар ҳамин масалан дар картаи русӣ 2 миллион 975 рубл дар ҳамон картае ки Сбербанк мондагӣ будем яъне гузашт. Мо бояд дар Тоҷикистон масалан бо 91 сомонӣ ҳамон 1000 рубл ба 91 сомон, 95 сомон, 91 сомон ҳамхеле 1000 рубло мо мисол тоҷикӣ карда гирифтем. Мо аз шумо аз замин то осмон миннатдор бародарҷонои азиз. Ва боз як картаи дигар доштем бо дар номи ман Спитаминбонк. Дар ин карта ҳам 95000 сомонӣ яъне гузашт. ҳамин маблағе ки масалан ина бибинед чӣ қадар мешавад мо мехостем, ҳамин маблағ омода шуд. Бародарҷонои азиз, ман аз замин то осмон аз шумо миннатдор ҳастам ва мо ният кардем ки агар худованд дар ин ҷо бибинем ки масалан бемори мо чӣ хел мешавад, агар мо Ҳиндустон ки бурдем коро ки туурӣ шуд, масалан Ҳиндустон рафтем, агар мабодо маблағ нарасиду мо бо танқисӣ кашидем, ҳатман муроҷиат мекунем. Лекин то имрӯз мо аз замин то осмон аз шумо миннатдор ҳастем. Масалан ҳамон картаҳо дигар на дар картаи Сбербанк, на дар картаи Спитаминбонк дигар пул напартоед. Миннатдории худро бори дигар барои шумо баён мекунам азизони дил. Як чизи дигаро ба саҳми шумо мерасонем. Мараванд акай Абдулло. Мақсад бародарои азиз, ҳамин пула ҷамъшиданашам сабаб аст. Тамоми ҳамин блогерҳое ки ҳастанд, чӣ дар ҷумҳурии мо, чӣ дар Россияи бузург, чӣ дар дигар ҷойҳо, аввал миннатдории худро ба тамоми ҳамин бародарои блогерҳо мерасонам ки ҳамин навора яъне паҳн карда тавонистанд аз ӯҳдаи ҳамин кор баромаданд. Ин миннатдорӣ ма барои тамоми блогерҳои азиз. Бародарҷонои азиз, эҳтиром кардед. Худованд аз шумо ҳам розӣ бошад. Ба ҳамин хотир мехоҳам ки мисол ҳамин рӯз ҷамъбаст кунем, ҳамин мисол ҳамин яъне ки дар ҳамон картаҳо маблағгузори ман аз ҳамин рӯз анакун ин наворро мехоҳам бародарҷонон бо дастгирӣ кунем, партоем ки мардум хотирҷамъ бошанд ки мо ҳамин маблағи даркориро ёфтем. Боқӣ бори дигар мегӯем ки дар паноҳи Аллоҳ бошед.